ассалому алайкум тамошобинони гироми қадр. Нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳадро бо гузоришҳо аз фаъолияти милитсияи суғд ба шумо манзур медорем. ёдовар мешавам ки муносибатҳои ҷамъиятӣ тавассути қонун танзим мешавад ва ҳар нафар бояд итоаткор ба меъёрҳои қонун бошад. дар саҳифаи аввали барнома оиди ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатӣ хоҳем гуфт ки содиркунандааш зан мебошад. Дилафрӯз Дадаҷонова сокини 44-солаи шаҳри Хуҷанд нисбати хурдсолӣ дар тарбияаш буда бераҳмона муносибат намудааст ки дар натиҷаи ҳамин гуна рафтори дурушт хурдсол ба шикам афтода ба ҳалокат мерасад. Кормандони шӯъбаи минтақавии раёсати амнияти дохилии вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар натиҷаи санҷиши ахбороти моҳияти оперативӣ дошта парда аз рӯи амали ҷиноятие бардоштанд ки хурдсоле қурбонии он гашта дар натиҷаи муносибати бераҳмона аз ҷониби дояи тарбияашро ба уҳда дошта ҳамагӣ баъди 11 моҳи дар қайди ҳаёт будан ғурамарг шудааст. Кирдори ҷиноятӣ ба шаҳрванд Дадаҷонова Дилафрӯз Қурбонбоевна соли таваллудаш 1981 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд нисбат дода мешавад ки ҳанӯз моҳи октябри соли 2024 содир шуда ҳамчун марги табиӣ саҳнасозӣ ва ҷасад ба хок спорида мешавад. ҳодисаи ҷиноятӣ санаи 8 октябр тахминан соатҳои 7:30 дар суроғаи шаҳри Хуҷанд маҳаллаи Чашма кӯчаи Пушкин ки манзили иstiqomатии иҷоравии гумонбаршуда Дадаҷонова ва модари хурдсол мебошад ба вуқӯъ омадааст. Тавре гумонбаршуда нишондод медиҳад он рӯз модари кӯдак чун ҳарвақта нигоҳубини фарзандашро ба Дилафрӯз Дадаҷонова вогузор карда буд. ҳангоми хӯрокхӯрӣ ғаш кардани кӯдак боиси он мешавад ки доя нисбати ӯ муносибати бераҳмона намуда хурдсолро ба болои рахти хоб ҳавола диҳад. дар натиҷа кӯдак бо шикам афтода роҳи нафасаш қатъ ва ба ҳалокат мерасад. Шприцкати шир мехоҳад, шприца без граммакати, чунки вай зодкати ақор мехоҳад, вай нашуд. Ба дастамба гирифтам, додам, шира додам, ки ҳам 20 грамме ҳамаша хӯрду, гашта қайд кард. Аср бихташ бемор будагиш хед вай суп сурх вай када партоф ва ҳам хед гирифтаму ҳам хед партофтам ҳаминҷа. Дастаму шуд омадам ку калаш як тарафа дастама мегирифтам, намеҷуми дасту почкаш. рафтори дурушту бераҳмона дар ҳолест ки гумонбаршуда медонист ки хурдсол саломатии заиф дошта, гирифтори бемории илтиҳоби авитаминози карияи хурди чашмон ва таҳти назорату муолиҷаи тиббӣ қарор дорад. бо додани нишондоди бардуруғе ба мисли ҳангоми хӯрокхӯрӣ нафасгир шудан, Дилафрӯз Дадаҷонова ҷинояти содиркардаро пинҳон ва гӯё хурдсол бо марги табиӣ вафот карда бошад, худи ҳамон рӯз бо мусоидати шахсони ба тафтишот номаълум бо гузарондани маросимҳои динӣ ҷасадро дар оромгоҳи Маликабону воқеъ дар маҳаллаи 27 шаҳри Хуҷанд ба хок споридааст. ҳақиқат ошкор нисбати гумонбаршуда парвандаи ҷиноятӣ тибқи талаботи қисми 3 моддаи 110 кодекси ҷиноятӣ қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ бо оқибати марг оғоз карда шуда, акнун гумонбаршуда Дадаҷоноваро зарур аст вобаста ба кирдори содир намуда назди қонун ҷавоб гӯяд. Милитсияи ноҳияи Деваштиҷ аз боздошти ҷавони Тамаҷӯ хабар медиҳад ки баъди шиносоӣ бо духтаре ӯро ҳамчун манбаи даромади пулӣ истифода мебарад. дар 6 маврид бо роҳи таҳдид маблағ истонидан аз ҷабрида ба гумонбаршуда нисбат дода мешавад. Кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Деваштиҷ аризаи ҷавондухтари 18-сола сокини ҷамоати деҳоти яхтани ноҳияро қабул намуда Тамаҷӯеро ошкор намуданд ки агар пеши роҳи нафари тамаъкор Шаҳрванд Наимов Аҳлиддин Саид Алиевич соли таваллудаш 2005 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти нофароҷи шаҳри Истаравшан гирифта намешуд, дар баробари доғ овардан ба шаъну шараф ҷабрида барои ӯ ҳамчун манбаи даромади пулӣ истифода шуда зарари моддиву маънавӣ медид. гумонбаршуда Аҳлиддин Наимов тавассути алоқаи телефонӣ бо ҷабрида шиносоӣ пайдо намуда баъди ба даст овардани аксу наворҳои маҳрамона чеҳраи аслии худро нишон дода шарт мегузорад ки дар сурати пардохт накардани маблағ онро дар шабакаҳои интернетӣ паҳн намуда духтарро беобрӯ месозад. бо ӯ видеовизиф занг задам ва сурати лучи онро скриншот карда ӯро тарсондам ки ҳамиқа сум метиҳӣ, агар мада сум напартоӣ ман суратҳои тура бо интернет мепартовам. баъд ӯ духтарак тарсида ба ман сум партовад. бо таҳдид ва иробкориҳои мунтазам гумонбаршуда аз ҷабрида дар 6 маврид маблағи пулӣ истонидааст. ҷабрида тавассути барномаи ҳамёни электронии Душанбе Сити дар умум ба гумонбаршуда 1800 сомонӣ маблағ гузаронида бошад ҳам
талаби маблағ идома меёфт. Шояд агар пеши роҳи ҷавони ба муфтхӯрӣ одат карда аз тарафи милитсия гирифта намешуд, тамаҷҷӯӣ идома ёфтан мегирифт. Шикояти ҷавондухтар ба милитсия асос барои коркардҳои оперативӣ нисбати Аҳлиддин Наимов шудааст, хабар медиҳад тафтишоти пешакӣ. Бо оғоз гардидани парвандаи ҷиноятӣ тибқи талаботи моддаи 250 кодекси ҷиноятӣ нисбати гумонбаршуда чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. сокини шаҳри Хуҷанд Парвиз Мирзоев дар содир намудани ҷинояти қасдан несту нобуд кардани автомашина гумонбар ва нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. Гумонбаршуда воситаи нақлиёти тамғаи Кадиллакро оташ зада ба соҳибмулк 1 млн 782 000 сомонӣ зарари моддӣ расонидааст. дар заминаи қасд ё хусумати шахсӣ содир намудани кирдорҳои ба ҷомеа хафнок дар таҷрибаи тафтишоти падидаи нав набошад ҳам таассуфовар аст, ки чунин зараррасонӣ дар ҷомеа ҷой дорад. Кормандони шӯъбаи минтақавии раёсати мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар натиҷаи гузарондани чорабинҳои оперативӣ ҷустуҷӯи ҳамин гуна ҷинояти хотимаёфтаи қасдонаро, ки шаҳрванд Мирзоев Парвиз Субҳонович соли таваллудаш 1993 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд дар содир кардани он гумонбар аст, ошкор намуданд. Номбурда санаи 8 январ тахминан соатҳои 3 дар ҳудуди маҳаллаи 8 шаҳри Хуҷанд автомашинаи тамғаи Кадиллаки ба сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Ҷумабой Абдураҳмонов тааллуқ доштаро, ки дар саҳни бинои истиқоматӣ гузошта шуда буд, бо роҳи оташ задан бо истифода аз сӯзишвории бензин несту нобуд карда ба соҳибмулк 1 млн 782 000 сомонӣ зарари махсусан калони моддӣ расонидааст. Гумонбаршуда Мирзоев заминаи ин иқдоми ҷиноятиро ба ҳодисаи марбут медонад, ки гӯё аз ҷониби соҳибмулк мавриди муносибати нописандона қарор гирифта бошад. ман хариду фурӯши мошин ки машғулам, ай домпӯш гуфтем ки ҳамин мошин пошин харидем, ку домчиён даст ку бисёр мошин. ҳамин мақсад ки доштем, ҳамин гап задем ки мо неправильно фаҳмид, безеб гап зад. Брен кроссовки ман нахаридем, ябо Opel мопел харидем. Гуфт хусумат пайдо шуд. гуфтем хайр мошинша дар мегиронам, гирифтам дар гирондам, камтар пиёда гардид. дар натиҷаи ҳаракатҳои ҷиноятӣ анҷомдода автомашинаи гаронарзиш ба пуррагӣ корношоям гашта арзиши молии худро гум намуд. аз сабаби ба пуррагӣ ба коми оташ рафтани нақлиёт дар гирду атрофи объекти зарарёфта олоти дар ҷиноят истифодашуда дарёфт нагардида бошад ҳам дар натиҷаи чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони мақомоти милитсия тавонистанд асли воқеаро ошкор ва шахсияти нафари гумонбар дар ҷиноят Парвиз Мирзоевро муайян созанд. қобили қайд аст, ки дар дилхоҳ вазъият касе ҳуқуқ надорад ба худҷазодиҳӣ машғул шавад. маҳз нишон додани хислати фардӣ дар муносибат бо дигарон сарнавишти Парвиз Мирзоевро тағйир хоҳад дод. оғози парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 255 кодекси ҷиноятӣ ва чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс натиҷаи он мебошад. идомаи барнома ҳафтаи гузашта кормандони оперативии шӯъбаи дуюми вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар натиҷаи гузаронидани чорабинҳои бо барори оперативӣ зиёда аз 2 килограмм мухаддароти намуди ҳашиш мусодира карданд. коркарди ахбороти моҳиятнок ва фаъолият бо методҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ кормандони шӯъбаи дуюми вазорати корҳои дохилии ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро барои ошкорсозии Наша Ҷаллобӣ муваффақ гардонид. шаҳрванд Одинаев Далер Ҷамшедович соли таваллудаш 1994 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Чорчароғи ноҳияи Ёвон дар нигаҳдорӣ, интиқол ва муомилоти ғайриқонунӣ воситаи нашадор гумонбар мебошад, ки дар натиҷаи чорабинҳои марҳилавии оперативӣ аз ӯ 2 килои 194 грамм мухаддароти намуди ҳашиш мусодира шудааст. ин дар ҳолест, ки гумонбаршуда барои ҳамин гуна кирдор дар Федератсияи Россия ба муҳлати 8 сол аз озодӣ маҳрум гаштааст. шукри ҳаёти осоишта накардан ва роҳ гирифтан дунболи одати бад боз вазъияти ӯро ногувор сохт. оқибат пушаймони гапи ҳар каза наравам ҷавоно, ман хато кардам. гумонбаршуда Далер Одинаев давоми 1 моҳ мавриди назорат ва коркардҳои оперативии милитсияи Суғд қарор дошт, ки натиҷааш тасдиқи ахбороти оперативӣ бо мусодираи зиёда аз 2 килограмм ҳашиш мебошад. ҳаракатҳои ҷиноятӣ дар ҳудуди маҳаллаи Гипраземи шаҳри Душанбе анҷом дода шудааст. дидаву дониста иҷрои амали ҷиноятӣ доғи навбатиро дар сарнавишти гумонбаршуда хоҳад гузошт. айни ҳол аз рӯи далели ошкор гардида парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 200 кодекси ҷиноятӣ оғоз карда шуда гумонбаршуда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад ва барои муайян кардани ҳаммаслакони ӯ чорабинҳои оператививу тафтишотӣ ҷараён дорад. шикастани аломати ҳаракати роҳ дар кӯчаи Лоиқ Шералии шаҳри Панҷакен ва роҳ ёфтани вайронкорӣ ба шабакаи интернетӣ милитсияро бетараф нагузошт.
дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ шахсияти 3 нафар ҷавони бадрафтор муайян ва дар баробари ҷалб гардидан ба ҷавобгарии маъмурӣ аломати ҳаракати роҳ дар ҳолати аввалаш барқарор карда шуд. дар пайи таҳқиқи навори дар шабакаи интернетӣ интишор гардида ки дар хусуси вайрон кардани аломати ҳаракати роҳ аз ҷониби 3 нафар дар ҳудуди шаҳри Панҷакент маълумот медод, милитсияи шаҳри Панҷакент шахсияти афроди вайронкорро муайян ва онҳоро ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб намуд. шаҳрвандон Муқаддасов Камолиддин Салоҳиддинович соли таваллудаш 1997, Ёров Эркинҷон Наимович ва Назирбоев Сулҳуддин соли таваллудашон 1992 истиқоматкунандагони шаҳри Панҷакент шаби 29 ба 30 январ дар ҳолати мастӣ ба таври худ дилхушӣ карда аломати огоҳкунандаи ҳаракати роҳ воқеъ дар кӯчаи Лоиқ Шералии шаҳри Панҷакентро шикаста онро корношоям ва ба ҷамъият зарар расониданд. Шабона аз тарабхона баромада аломати ҳаракати роҳро чаппа намудем. Хеле ин кори кардем ва пушаймон ҳастем ва кӯшиш мекунем ки дигар ҳамин хитогиҳо ба роҳ надиҳем. номбаршудагон бо кирдори худ қуввайронкунӣ дар моддаи 290 кодекси қуввайронкунии маъмурӣ пешбинишдаро содир карданд. тааҷҷубовар он аст ки ҳар се ҷавони вайронкор ҷисману рӯҳан солим мебошанд ва ҷои манфиаташон расидан ба ҷамъият баръакс зарар мерасонанд ки қобили қабул нест. мо аз кори кардаи худ пушаймон ҳастем ва гуфтаниам ки бо ҷавони тоҷикистон ки ҳамин кори хатогӣ мо кардем мо такрор накунам. мо аз кори кардаи худ сидқан пушаймонем. дар баробари тартиб додани протоколи қуввайронкунии маъмурӣ нисбати қуввайронкунандагон аз ҷониби онҳо аломати ҳаракати роҳ дар ҳолати аввалаш барқарор карда шуд. вохӯрӣ бо қишрҳои гуногуни ҷомеа ҷиҳати пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ самти фаъолиятест ки милитсия васеъ истифода мебарад. таваҷҷӯҳи асосӣ дар мулоқотҳо роҳнамоии ҷавонону наврасон ба амалҳои солеҳу созанда мебошад. мақомоти милитсияи вилояти суғд бо мақсади дар амал татбиқ намудани дастуру ҳидоятҳои дар паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олӣ санаи 28 декабри соли 2024 ироа гардида дар самти тарбия ва роҳнамоии наврасону ҷавонон ба амалҳои солеҳу созанда пешгирии кирдорҳои зидди ҳуқуқии эҳтимолияти аз ҷониби онҳо содиршаванда бо аҳолии минтақа, ҷомеаҳои корхонаву муассисаҳо ва шаҳрвандони касбу кори гуногун вохӯриҳои маърифатии дастурӣ гузаронида истодааст. санаи 30 январ дар маҷлисгоҳи шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Хуҷанд чунин вохӯрии судманд гузаронида шуд. дар он сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ полковники милитсия Авазхон Азиззода, мудири шӯъбаи маорифи шаҳр Шаҳноза Мақсудзода бо иштироки директорони мактабҳои ҳудуди шаҳр, ҷавонони аъзоёни гурӯҳи авангард, роҳбарият ва нозирони хадамоти огоҳонӣ ва пешгирии қуввайронкунии ноболиғону ҷавонони милитсияи шаҳри Хуҷанд иштирок ва суханронӣ карданд. суҳбат бо маорифчиён ба он хотир роҳандозӣ гардид ки дар таълиму тарбияи насли наврас мактаб нақши калидӣ дошта маҳз роҳнамоии омӯзгорон ва муҳити тарбиявии мактаб метавонад шахсиятро ба камол расонад. ҷавонони фаъол низ бо бурдани корҳои ташвиқотӣ ва тарғиби тарзи ҳаёти солим дар байни ҳамсолон дар ин раванд саҳмгузор шуда метавонанд. дар оғози мулоқот сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ масъалаҳои муҳими дар паёми пешвои миллат таъкидшударо ёдоварӣ карда аҳли ҷамоматро ба муборизаи дастаҷамъона бар зидди ҷинояткорӣ ва пешгирӣ аз падидаҳои номатлуб даъват намуд. халал наёфтани раванди таълиму тарбия, назорат ва аз мадди назар дур намудани хонандагон, барқарор кардани робитаи пайвастаи шохаҳои муҳими дар таълиму тарбияи наврасон, манфиатдор, оила, мактаб, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва ҷомеа дар маъруза садо дод. ҳамзамон вобаста ба вазъи ҷинояту қуввайронкунӣ дар байни ноболиғон, аз ҷумла ҷиноятҳои аз тарафи хонандагон ё ҳудуди мактаб содиршуда, сардори милитсия ба ҳозирин маълумот дода зикр намуд ки бетараф будан дар ин самт хавфи бероҳаву нобакор шудани наврасонро бештар менамояд. дар ҷараёни чорабинӣ як зумра ҷавонони фаъол ки мунтазам ҷиҳати пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ, тарғиби тарзи ҳаёти солим, татбиқи барномаҳои давлатии солимгардонии ҷомеа ҳиссагузорӣ менамоянд, бо сипосномаи сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд қадршиносӣ гардиданд.
ҳамин гуна ҷиҳати фароҳамсозии шароити созгори донишандӯзӣ ва рушди қобилияти зеҳнии наврасон мулоқоти судманди тарғибкунандаи тарзи ҳаёти солими сардори шуъбаи дуюми вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, полковники милитсия Ҷамшед Зубайрзода бо муовинон оид ба тарбия, директорони 23 мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ дар минтақаи маъмурии шуъбаи дуюми вазорати корҳои дохилии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷойгир буда ва намояндагони кумитаи падару модарони муассисаҳои таълимӣ дар маҷлисгоҳи мактаб барои хонандагони болаёқат воқеъ дар ҷамоати деҳоти хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров доир гашт. Чорабини мазкур бо иштироки муовини раиси ноҳия Акбар Юсуфӣ ва мудири маорифи ноҳия Мақсуда Абдуллозода ҷараён гирифт. аз иштирокчиёни ҷамомат даъват ба амал оварда шуд ки дар якҷоягӣ баҳри тарбияи наврасон, ҳимояи ҳуқуқи онҳо ва мубориза бар зидди падидаҳои номатлуби дар байни наврасон паҳншаванда корбарӣ намоянд. ҳамкории мактаб, оила ва мақомотҳои дар таълими наврасон манфиатдор метавонад фазои мусоиди таълиму тарбияро фароҳам ва насли ояндасозро воқеан бо хислатҳои ҳамида ва рӯҳияи солим ба воя расонад. зеро маҳз дар мактаб андеша солим ташаккул ёфта маърифати инсонӣ устувор мегардад. таъмин гардидани талаботҳои дар вохӯрӣ матраҳ гардида имконият медиҳад ки ҷомеаро насли солиму бомаърифат, ватандӯсту масъулиятшинос ва ташаббускор идора намояд. масъулини мақомоти корҳои дохилӣ вазъи криминогении минтақаро бо мисолҳои воқеӣ вобаста ба ҳаёту фаъолияти ноболиғон, ҷинояту ҳуқуқвайронкунӣ бо иштироки онҳо содиршуда матраҳ намуда таъкид доштанд ки таъсири манфии интихоби роҳи нодурусти зиндагӣ аз ҷониби ноболиғон оқибати нохубро ба бор меорад. ҳамзамон давоми ҳафтаи гузашта бо ташаббуси роҳбарияти шуъбаи дуюми вазорати корҳои дохилии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба хотири қадршиносии ҷавонони фаъоли гурӯҳи авангардӣ дар минтақаи маъмурии шуъба фаъолиятбаранда чорабинӣ баргузор гардид. ин иқдом ба муносибати 10-солагии таъсиси гурӯҳи авангард роҳандозӣ гардид ки бо иштироки доираи васеи ҷавонони фаъол, хонандагони болаёқат ва омӯзгорон ҷараён гирифт. муовини сардори шуъбаи милитсия, мудири бахши кор бо ҷавонон ва варзиши мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва роҳбари ҷавонони гурӯҳи авангард ба иштирокчиён суҳбати озод намуда ба раванди таҳсил ва дигар паҳлӯҳои ҳаёти наврасону ҷавонон таваҷҷӯҳ карданд. мазмуну муҳтавои паёми пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шаҳр дода шуда вобаста ба ғамхориҳои ҳукумати мамлакат фароҳамсозии шароити созгору мувофиқ барои таълим ва ҳамаҷониба рушд кардани насли оянда ба ҳозирин маълумот дода шуд. муқовимати оштинопазир ба унсурҳои ҷиноятӣ, тарғиби дастовардҳои Тоҷикистони соҳибистиқлол дар замири ҷавонон бедор намудани ҳисси ватандӯстиву масъулиятшиносӣ фарогири мавзӯъҳое буд ки дар раванди вохӯрӣ маърузиятчиён атрофи он бо ҷавонони фаъол суҳбати тарбиявӣ ва дастурӣ намуданд. мо аъзоёни гурӯҳи ҷавонони авангард дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров супоришҳои пешвои муаззими миллат муҳтарам асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмонро сармашқи кори худ намуда баҳри пешгирии ҳуқуқвайронкунии ноболиғон ва ҷалби онҳо ба ҳаёти солим бисёр корҳои назаррасро ба анҷом дода истодем. гузарондани чорабинӣ, корҳои ташвиқотиву тарғиботӣ ва инчунин ҷалби ҷавонон ба озмуни олимпиадаҳои вилоятиву ҷумҳуриявӣ яке аз самтҳои асосии фаъолияти мо мебошад. мо мехоҳем ин баъд низ саҳми худро барои рушду пешрафти Тоҷикистони азизамон гузошта барои боз ҳам зеботару ободтар гаштани ватани азизамон хизматҳои шоиста намоем. хизматҳои шоистаи ҷавонони фаъол ва омӯзгорон дар назди ҷомеа ва давлат ки намунаи дигарон буда дар он ватандӯстиву масъулияти шаҳрвандӣ дида мешавад, бо сипоснома ва тӯҳфаҳои сардори шуъбаи дуюми вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров қадршиносӣ гардид. инҷо расидем ба интиҳои барнома. ба таваҷҷӯҳтон ташаккур. итминон дорам ки бо дидани хатои дигарон роҳи дурусти зиндагиро интихоб намуда дар муносибатҳои ҷамъиятӣ танҳо дар доираи қонун рафтор хоҳед кард. ҳайати шахсии милитсияи суғд ба оянда хушбин буда умедвор аст ки шумо тамошобинони иззатманд бо мо ҳамфикр ва барои сохтани ҷомеаи солиму осоишта якҷоя саҳм мегузорем. то дидори навбати хайр.